дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо азоини тими фотон ширкат доранд. умедворам ки шумо бо ин гурӯҳи дӯстони мо ин тим ошно ҳастед. Ин бозии аввали онҳо нест. хуб, дар бозии дигар низ ширкат доштанд, дар як бозии дигар, ва баъди чанд дақиқа умедворам ки мо шоҳиди бозии дуюми онҳо хоҳем шуд ва ман азоини ин тимро бароятон муаррифӣ мекунам. аллакай аз номи ин тим маълум аст ки азоини ин тим бештар хуб намояндагони кадом ихтисос ҳастанд. дар ҳайати тими фотон имрӯз ширкат доранд муҳаммадсаид раҳимов, икром одинамаҳмадов, фарҳод раҳимов, хуршед ҳалимов, саидҷони обиҷон ва сардори даста абдусалом муъминов. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки дигар бозии дуюми шумо аст. Тамон эҳсосҳое ки дар бозии аввал буду, намедонам шояд кадом як ҳаяҷоне ки дар бозии аввал буд дар ин бозии дигар нест, умедворам, ва метавонед ки вариантҳои ҷавоби бештаре дошта бошед. хуб, саволҳоро ёдрас мешавам ки ҳайати эҷодии ин барнома таҳия мекунанд ва ҳам саволҳоро қисман бинандаҳои мо мефиристанд ва мо онҳоро бароятон пешниҳод мекунем. хуб, шарти аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳое ки қисман дурустанд ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд ва аз ин рӯ шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳо то ҳадде ки имкон аст дуруст бошад. хуб, дигар бо қоидаҳои бозӣ умедворам шумо шинос ҳастед ва тури барнома мо ба он боз якбору дубор бармегардем. муваффақият мехоҳам. марамат барои даври аввал саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. замоне дар давраи ҳокимияти шӯравӣ мусобиқаҳо аз рӯи ҳамон намуди варзиш чанд бор баргузор шуда буданд ва ҳар сеюмин чемпионати СССР оид ба ин намуди варзиш аз рӯи қоидаҳои байналмилалӣ баргузор мешуд ва ба ҳамин хотир дар он мусобиқа мошини сӯхторхомӯшкунӣ даъват карда мешуд. гап дар бораи кадом намуди варзиш меравад? замони шӯравӣ ҳар сеюмин мусобиқа ё чемпионати СССР аз рӯи он намуди варзиш аз рӯи қоидаҳои байналмилалӣ баргузор мешуд. шумо гӯед ки ва ба ҳамин хотир оно мошини ёрии таҷдидиро ҳам даъват мекарданд. шумо гӯед ки ин кадом намуди варзиш аст ё кадом намуди варзиш буд? марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. футбол 1 сола як бора. 3 сола як бора мега. 3 сола варзиши собиқи сестеда чӣ буд? 3 сола як бор мешна. 3 сола як бор мешна. хоб вақте ки сестеда шуда эҷоди шӯравӣ ба бозии олимпӣ шояд рухан мегирифта бошанд. дар байналмилалӣ мешаст. ҳар се бозиш дар байналмилалӣ мебаромадааст. сӯхторхомӯшкунӣ. баъди сеюм соли шумо футбол нест. футбол нест, волейбол нест, хел бозиҳо нест. ин бозиҳое ки сӯхторхомӯшкунӣ ҷо бошад. Хада ҳаме бозиҳо баи ташкил мекарданд. давраи ҳаме чизи шӯравӣ ҳаме зарнист бозӣ буд. ҳаме сӯхторхомӯшкунӣ ҳамаш ҳам вақт мешад. чой кунан кам хелат ковдан. این چیز خیلی نمیشه ولی این چیز در اون نمودی ورزشی مسابقه ورزشی مسابقه ورزشی گوشتی نیست، فوتبال نیست، بوکس نیست. اینه اینو نیستن. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат. روی محترم به این سوال اعضای دسته اکرام جان جواب میتید. марамат. روی با فکر ما در همین دوره و همه برای سوختار خاموشکنی خیلی دیگری نمودهای ورزش به فکرم
قدر ماشینی باید در کار نبود. من فکر کنم ماشین بازی یک زرنیست بودم خیلی با فکرم. خب این چی نمود چی نمودی ورزش؟ یک نبود یه وقتی گپ درباره چمپیونات میرفت اینجا باید یگان نمودی بازی ورزش باشد که اونجا یگان چی با علاو و سوختار و با یگان چی ارتباط داشته باشد. پیشنهاد است که شاید همه بازی فوتبال باشه چون که در شده شوی هر یک آموزمون ها هست که متاش میارن شاید بازی فوتبال هم آتش خاموش کنیم. شما بازی المپی را در نظر دارین. بله اینجا گپ درباره چمپیونات سر میرود. بازی المپی از چمپیونات کم فرق دارد. ما هم گفتیم در نمود ورزش هست همین پرده فوتبال فوتبال رو انتخاب میکنیم اگه جواب با ما خدا همین جواب قبول کنیم. فوتبال فوتبال. خوب در فوتبال چیکار میکنن با گوگیرد و علاو و فروزینه و چیکار میکنن؟ و مخلصی هست که مخلصانی که هستن که با بوده هیجان دستگیری در میکنن میگیرن، نه چند بارم نه کشیده اونا بود. وقتی که وارد میشوند ما چیزایی که خوفناکن اونا را از پیشی در نمیگذارن که اونا وارد کنن. یعنی همین جواب قبول کنم. بله خوب قبول است این جواب و این جوابی نادرست است. اینجا گپ درباره بازی شахمات میرفت و اگر از روی قاعده های بین المللی که میگذشت با ورزشگران اجازت میدادن که وقتی فکر کردن بعضی بازی ها ساعت ها دوام میکرد اجازت میدادن که سیگار بکشن. با ورزشگران اجازت میدادن که این کار انجام بدهند و به همین خاطر وقتی که از روی قاعده های بین المللی برگزار میگشت ماشین یاری سوختار ماشین سوختار خاموشکنی آنجا بود. سوالی رقم 4. توجه کنید با سوال. ادراس میشم که سوال بسیار آسان است. امیدوارم که جواب دادن میتوانید. تصور کنید 3 سنگ پشت حرکت دارند. 3 سنگ پشت حرکت دارند. سنگ پشت اول میگوید که از پشت من 2 سنگ پشت میآید. اینا سنگ پشت اول میگوید. سنگ پشت دوم میگوید که 1 سنگ پشت از یعنی پیش از من است و 1 سنگ پوش از پشت من می آید. سنگ پشت سیوم میگوید که 1 سنگ پشت 2 سنگ پشت از پیش من است 1 سنگ پشت از پشت من می آید. چخیل می شود که این طور صورت بگیرد حادثه یا چرا چنین شده است؟ در حالی که ما گفتیم که 3 سنگ پشت حرکت دارد. سوال فهم است؟ اگر فهم است پس 1 دقیقه وقت مرامت فکر کنیم. وای فهمو اینجا سنگ سه میگه که وای سیم گفته ایستاده که یا سنگ از پشت من میآید کسی میزنه در اینجا این معنیش همین منطقه میگه منطقه زنش ها دیگه دیگه هم سوال صد بوده که نیست سنگ اما سنگ پشت نو که مقصد یا اگر چه میشه یعنی یکم سنگ پشت میتونید گفته که 3 سنگ پشت در پشت منه برای چی نه باید اون حالت یکم بود یه حالت دیگه درست گفت یک تای پیش یک عقب سیمش پشت 2 تاشای پیش ما خودم پشت اومده است در پشتم سنگ سنگ پشت در پشتش در اینجا گپ درباره حرکت نه خود چقدر درباره حرکت میرد همینجا گپ میگم شو سویا خود میگوشن سویش میگیره حرکت کرده است دقیقه شما انجام یافتند با آخر رسید مرامت. خب 3 سنگ پشت اومده است حرکت کرده است سنگ پشت اول میگه که خب پیش من کفای من 2 سنگ پشت اومده است سنگ پشت دیگه میگه که 1 سنگ از یک تا پیش یک عقب سنگ اومده است این سیوم میگه که 2 تا پیشم یعنی خودش عقب یعنی که خودش سنگ در پشت اومده است. چرا 2 سنگ پشت دیگر درباره سنگ پشتشان نگفتند معلم؟
ду сангпушти дигар ҳам гуфтанд, лекин дар бораи санги пушташон нагуфтанд. Аммо шумо фикр мекунед ки сангпушти сеюм дар бораи санги пушти худаш мегӯяд, дар ҳоле ки ҳар сешон сангпушт ҳастанд оно. Хуб, шояд ягон ҷавоби дигартонро пешниҳод мекунем, шояд ягон варианти дигарро пешниҳод мекунем. ё агар шумо маҷбур кунед ин варианта қабул мекунед? Не, робӣ бо як варианти дига ҳам аст. Хуб, این سنگ پشت سه میگه که دو تا سنگ پشت از پیش من رفته است یک سنگ پشت از پشت من حرکت میکنه حرکت میکنه ولی شاید هم سایه‌اش در نظر داشته باشد که اومده ایستاده است سایه این وریانت در وقتی مباحثه‌های شما بود یعنی همین چی است دیگه وریانت نیست دیگه نداریم وریانت خوب شما همین میتونید در تراکتوری حرکت یک بار تصویر کنید در اون ورق یک بار تصویر کنید که مثلا کنی یک بار با یکون کامیرا ما نشون تین خطی کج دوره این میشه مثلا سنگ پشت هم میتونید با ایکس یا با دوره یا با نمیدونم هر چی ایفاده کنین کنی یک بار با یکون کامیرا ما نشون تین مالی مرامت کنی این سه تا ایکس حرکت دارن خب ولی یک دقیقه خب اینا حرکت کرده استودن خب ببینید که از پشت سنگ پشت سیوم نیست یگان سنگ پشتی دیگر آن نیست بدگی گپ پس چخیل شد که در این معمای ما سنگ پشت سیوم میگوید که دو سنگ پشت از پیش حرکت میکنن و یک سنگ پشت از پشت من حرکت دارد ببینید که در چیزی نیست خوب کنیم انا کنون فکر میکنم که چیزی بایدتان آمد ولی جوابی درست را پیشنهاد میکنید معلم مرحمت این ایروی فقط جوابی مسیر خط کج باشد اما تراکتورش خط کج چخیل باشد مثلا چی است چی میگن اما مسیر خط کج باشد همون یک ما همه چی قفاس خط کج گفته چی رو در نظر دارید شما حرکتی که جسم از روی مسیر کج به عمل حرکت کج خطا میگه جسم وقتی که وای سنگپوشت سوم حرکت میکنه سنگپوشت اول شاید او را میدید شما یگان نمونهش استاد شما گین که استاد مرحمت اونایی که جواب داده ایستاده بودین استاد خواهش میکنم ادینا محمدов نه استاد مرحمت یعنی که جواب شما چی است جواب آخری شما چی است جواب آخر ما ایروی خطی سربست وای میکنه حرکت میکنه دوره شکل انا همین جواب ما انتظار بودم وای میدونه که دو تا پیش رفته ایستاده از امر تگاس جواب کاملا درست است یعنی که اونها دور زده ایستادند دوره است و واقعا وقتی که دوره است از پشت او یک سنگپوش دیگه میآید саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол қаҳрамони як сериал ки танҳо буд мехост ки дӯстони зиёд пайдо кунад ва омад ба китобхона ва ҳамин гуна китоби тавсияу маслиҳатҳоро барои пайдо кардани дӯстон барои хондан гирифт аз китобхона яъне китобҳоеро гирифт ки он ҷо тавсияҳо барои пайдо кардани дӯстон буд вақте ки он китобҳо барояш кӯмак намекунанд ба он қаҳрамон тавсия медиҳанд ки аз ҳамон чиз истифода барад яъне аз чӣ истифода барад ин ҷо гап дар бораи як рӯйхат мерафт як гурӯҳи мардуми дигар мерафт хуб аз чӣ истифода бубарад савол фаҳм аст марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед برای که دویم بخوند دوستای زیاد پیدا میکنند وقتی که اومد کتابخانه و اونجا رویخط آدمایی که هر وقت کتابخانه موفق شدن او را خوند و اون نتیجه نداد خواست که با همون ها بخوره همون آدمایی که مقصد دوست ندارن همینجا میبینن برای همون کتاب هم باید که
خودش کار کند موفق شود و در گرد وی هم مردم جمع جمع میشن شود. دوستانه است. فقط دفعه اول هم آدمو که نتیجه ندید باید از همون بپرسید. سیجون چی می‌فکر ин ҳамун гап дар бораи рӯйхат мерад рӯйхати ҳамон одамое ки ҳам китобхона мемонанд ва ҳамин чиро Китобо хондагӣ ҳастанд. метавонем ки мо дӯст надорем ҳамон дӯстор яъне пайдо кунем яъне мақсад вақте ки ҳамин китобро мехонанд масалан ягон результат нест яъне онҳо метавонанд ки ҳамин рӯйхатро гиранд ҳамон одамое ки дӯст надоранд кати ҳамин масалан дӯст шаванд мешавад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад мо аҳли гурӯҳ ба хулосае омадем ки дар ҳамин китобхона рӯйхат ҳама китобхона яъне рӯйхат дорад. дар ҳамин рӯйхат ҳамон одамое ки бо гирифтани ҳамон намуди китоб ки масалан барои пайдо кардани дӯстони дар кор буд онҳо доштанд. вақте ки масалан ҳамин китобро мехонданд ва муваффақ намешуданд дар дигар намуди дӯстоне ки дар муҳити онҳо буд яъне онҳоро яъне пайдо кунанд ва онҳо метавонистанд аз ҳамин рӯйхат истифода баранд. яъне ҳамин рӯйхатро мегирифтанд ва одамоне ки дӯст надоштанд мисли ҳамоно буданд бо якҷоягӣ масалан мушират карда дӯстӣ пайдо кунанд. чӣ хел дар китобхона рӯйхати оное ки дӯст надоранд мавҷуд не аст? дӯст надоранд не ҳамун рӯйхати ҳамон одамонест ки ҳамун китобро гирифтаанд. пеш аз ин нафар фармоиш дода буданд не? бале ва барояш тавсия доданд ки ҳамон нафароне ки пеш аз шумо ҳамин гуна ҳамино китобҳоро гирифтаанд мешавад гирифта буданд бо онҳо шинос шавед. اما قهرمان همه با شناس شود. бо ҳамон одамое ки ҳамино гирифтаанд. дидед ман гуфтам ки оли шумо ҳамин ҷавоба пайдо мекунед оли ҳамин фикра баён мекунед ҳамин фикри тамоман дурустро охир ҳамин ҷавоб дуруст аст. вақте ки ҳамин гуна китобҳоро мехонад ва натиҷа намедиҳад баъд барояш тавсия медиҳанд ки аз рӯйхати ҳамон китобхона нафаронеро пайдо кунад ки ҳамин гуна китобҳоро онҳо ҳам дархост карданд яъне онҳо ҳам дар фикри ё дар суроғи ёфтани кадом як дӯсте ҳастанд ва ин беҳтарин варианти пайдо кардани ин гуна дӯстони китобхон аст. саволи рақами 2. як вақт дар ҳамон водии фиръавнҳо дар он ҷое ки пирамидаҳо ё эҳромҳои миср ҳастанд як аксияи махсус баргузор карданд ва он ҷо барои як гурӯҳи кӯдакон ва калонсолон тамошо ташкил карданд экскурсия тамошо ва бархилофи қоидаҳое ки мавҷуд буд ба ҳамин гурӯҳ иҷозат доданд ки нигораҳоро яъне ҳамон баъзе экспонатҳоро бо дасташон доранд яъне барои нафарони дигар иҷозат набуд барои онҳо иҷозат доданд бархилофи қоидаҳои мавҷуда ки нигораҳоро бо даст бигиранд яъне ба онҳо даст бирасонанд. шумо гӯед ки ин гурӯҳи сайёҳат ва тамошо барои киҳо буд? киҳо дар ин гурӯҳ ҳамин гуна имтиёз доштанд? саволфаҳм аст? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. ё ин ки роҳбарони гӯдакҳо даҷа савол агар хуш аҳамиятем гурӯҳи гӯдакҳо вай мега кӯдако меомад кӯдако бероҳбарият намеояд баъзе гурӯҳ хати роҳбар шояд ба роҳбарон иҷозат дошта аммо хафан кӯдакодан мумкин нест. гӯдаконам мумкин аст значит як гурӯҳи гӯдакон ҳамеҷа ба ҳисоб меравад мақсад археолого гӯдако археолог шудан метавонад мақсад ки аям хурдишон масалан 20 сафҳаи ҷаҳонӣ дар 20 сафҳаи ҷаҳонӣ кӯдако ягон кас меорам мумкин ягон намуди роҳбарон мебинанд роҳбарон баъди дақиқа вақт тамом фикр кун чӣ меша метавонад хай барои кӯдак агар бошад намешад майбо майбо вайд мумкин нест не мақсад аксия мешад ку ҳамиҷа ба майбо намешад аксия мешад ку мегӯяд аксия мешад мақсад мумкин барои хурсанд кардан небе ҷавобоша фикр кунем аввал барои як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад кӣ ҷавоб медиҳад ба савол? нобино рови муҳтарам ба ин савол фарҳоҷон раҳимов ҷавоб метиҳанд. марамад бо фикри гурӯҳ бо маслиҳате омадем ки мумкин кӯдакони нобино бошанд кӯдакон ва калонсолон гуфтем ё калонсолон фарқ надорад яъне ки онҳо нобино буданд бале яъне онҳоро ба тамошо бурданд ламс кунанд бинанд ва барои ҳамин барои онҳо иҷозат доданд ки
бо даст экспонатҳоро бо даст бирасанд. бале ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем ҷавоби нодуруст нест. дуруст аст. барои нобиноён буд ин аксия ва онҳо ки намедиданд аз биноӣ маҳрум буданд барои онҳо хуб иҷозат доданд ки ҳамон нигораҳоро бо даст бигиранд. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як кӯдаке ки баъд дар оянда бисёр чеҳраи машҳур буд дар кӯдакиаш ба таври ғайриоддӣ пул кор мекардааст. чӣ хел ғайриоддӣ? ӯ рӯзона ба он ҷо мерафтааст ва бегоҳӣ бошад барои хомӯшиҳояш пул талаб мекардааст ва барояш пул медоданд. албатта ба куҷо мерафтааст? савол фаҳмо аст? марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. ҳамон мураббиҳо пул ваъда мекарданд мумкин кӯдак мекаст ки дар оянда мақсад машҳур шуд охир баъд боз кӯдакиша ҳамун одам нобиғаш дага мақсад ҳамун ма даври нобиғагӣ шумо даври мо кӯдакиша کودک نیجا کودک صادق نیجا روزانه پول کار میکنه ایگایی کار وای آموختش نه چی میگه با خاموش شدن برای خاموش شدن اگه همه آدمو اعلام کنه خدا که بخچه پول میدن که خف کنه اون میاد مکتب میاد خونه‌اش میاد با پول میگه بو خف کنه هم گپ پاتیکا کار نیست هم میدونیم همین خلاص مثلا ببینید تو در کل بو پول کنید هم کودک پول میده خلاص خاموشی رفته تا در خاموش میره حوزی نیست در کودکیش مقصدم خیلی کارم میکنم آینده مشغول خیلی وارنت چی است؟ هیچی تموم شد چی وارنت؟ ما مقصد یارو نمیدی مقصد گپ نیست خیر یارو نمیدی موزیکان باشد як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад. ба ин савол саидҷон обиҷон ҷавоб медиҳад. марҳамат. саидҷон мо фикр кардем ки ҳамин як вариант аҳли гурӯҳ пешниҳод кард. яъне ин кӯдак яъне як навозанда будааст ва дар рӯзона вақте ки масалан ӯ менавохт яъне мардум безобита намешунад вақте ки бегоҳрӯзӣ мешуд яъне шаб мешуд вақте ки ӯ масалан ҳамин ягон намуди мусиқиро менавохт ва ба истироҳати одамон халал мерасонд ва баъзе одамон масалан ба онҳо пул медоданд ки дигар ҳамон асбобашро нанавозад ки онҳоро безобита накунад ва онҳо истироҳати худ дошта бошанд. хуб ин ҷавоби нодуруст аст. хуб вақте ки рӯзона ин наврас мерафт ба кино тамошо мекард меомад ва сеанси шабона ва ҳама чиро медонист кадом қаҳрамон киро бояд паронад намедонам кадом қаҳрамон бояд чӣ кор кунад ки ба ки ошиқ шавад ки оиладор ҳама чиро медонист ва дар толор метавонист барои тамошо халал расонад. яъне ба хотире ки ӯ гап назанад ва мардум тамошо кунанд ба ӯ пул медоданд. тамом. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед. як муддати дуру дарозе дар як маҳаллае ки ном дошт нако миёни қисматҳои мексика ва амрико як ҷо буд ва шумо дар бораи сарҳади амрико ва мексика медонед. миёни солҳои 2000 дар солҳои 2000 дар барномаи ҷашнҳои ҳамон шаҳрча як чизи тамоман аҷоиб пайдо шуд ва ворид карда шуд ки мардум ба он таваҷҷӯҳи хоса доштанд. гап дар бораи чӣ мерафт? ин ҷо як минтақаи сарҳадӣ аст
ном дорад нако миёни Мексика ва Амрико аст. ва солҳои 2000 дар барномаи ҷашнҳои шаҳр як чизи аҷоиб пайдо шуд, ворид карда шуд, ки барои мардумам бисёр мақбул буд, интизор мешуданд, хуб таваҷҷӯҳ доштанд ба он чӣ. гап дар бораи чӣ меравад, чӣ пайдо шуд, чӣ кор мекарданд мардум, ки хушашон меомад? марҳамат, фикр кунед. فکر میکنم که این سرحدی که بود یک این جشنواره وای میکردن که نامراهاش ای هر دو دولت گرفتش ممکن چه فرهنگی هر دو جانب چه میگن بازی هست که در امریکا و است کام خیلی وای کارناوال هست که در مکزیک زیادتر در مکزیک چه در شهر ناکو چی ناکو هم ناکو با من دی یک چی رمزی است که شو و خرسان شود میگه اون رمز مو شوراش میکنه کارناوال چی اون چی میمونه هم اون چی خرسان میکنه یکی یعنی فرهنگی مقصد تمدن هر دولت رو در نظر بگیرید بعد میگه جشنواره بود که هر دو زایتر صوبانه اشتراک کرده میتونید شاید سلسله ناکو کارناوال هم شده دوجو کارناوال میکرده اونجا هم داشت یه رمز بود اون رمز چی رمز بود رمز بود که دوستی هر دو دولت هم لاکو بود ناکو بود همین مفهوم باشه لاکو بود که ناکو як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад. روی محترم به این سوال آدینی محمد جواب میتید. марҳамат. روی محترم یک چی من ما با هم خیلی خلاصه آمدیم که بین مکزیک و امریکا خب سالهای 2000 یک چی میگن ناکو اما جو با فکر میگم کمی جشنواره با فکر میگم کارناوال جو بسیار همه طرف چی امریکا قطعه امریکا اون کارناوال بسیار میگذرد با فکر میگم باشد. яъне ки инҷо гап дар бораи шумо медонед ки амрико ва мексика сарҳад доранд. сарҳад дорад. инҷо гап дар бораи карнавал аст. карнавал ба фикри шумо дар миёни шаҳрҳо мегузарад ё ки дар як кунҷи намедонам кадом як ҷои сарҳад? шаҳрҳо мегузарад. не шаҳрҳо ё ҳамин варианта пешниҳод мекунед ё ҷавоб айваз мекунед? маълим, чӣ хел фикр мекунед? چه وریانت باز؟ ин машғулияте ки гап дар бораш меравад, ҳамин чизе ки мегӯем, онҷо худи ҳамон шаҳр гирифт ба барномаи ҷашнҳо ворид кард, ки барои мардум мақбул буд, хурсанд мешуданд мардум, ин корро анҷом медоданд, хурсанд мешуданд. онҳо яъне маълум мешавад ки бе барномаи махсуси шаҳриам ин кора мекарданд, маълум мешавад. вале вақте ки ба барнома ворид мекунанд, маъниш ин аст ки сифату сатҳи ҳамон чиз хубтар ва беҳтар мешавад, барое ки таваҷҷӯҳи яъне ҳукумати ҳамон шаҳрак ба ин чиз афзуда буд. ин барои муттаҳидии мардум буд, барои ба ҳам овардани мардум буд, барои хуб рушди ривоҷи дӯстӣ миёни онҳо буд. хуб, марҳамат, чӣ пешниҳод доред, чӣ ба ёдатон омад? илова мекунем ва рӯи муҳтарам Муҳаммад Саидҷон ба ин савол ҷавоб диҳад. марҳамат. роҳи муҳтарам ин ҷашнвораe ки байни сарҳади ду давлат ташкил карда мешуд, ин як фарҳанги ҳарду миллатро, яъне рӯзҳое буд ки дар ҳамонҷа ҳамин ҷашнворада сарҳадо кушода ва чӣ кор мекарданд дар доираи ҳамин ки барномае ки он шаҳр гирифт ворид кард ба барномаи ҷашнвораҳояш, ба барномаи яъне чӣ мегӯянд саргармиҳое ки барои мардум пешниҳод мекард, гирифт ба ҳамон рӯйхат ворид кард? чӣ кор мекарданд мардум дар он ҷо? бозори иқтисодӣ бозор онҷо ташкил кард. шояд минтақаи озоди иқтисодӣ минтақаи озоди иқтисодӣ умуман ва мардум ба ин чиз таваҷҷӯҳ доранд. таваҷҷӯҳ доранд. албатта масалан мумкин бар ягон барномаи ҷашнвораи фарҳангӣ аст ки яъне ки мо гуфтем ки мардум бе ин ҳам ин кора мекарданд, ин кора мекарданд ва ҳукуматдоро ба ин чиз таваҷҷӯҳ карданд ва дигар ин кор дар сатҳу сифати беҳтар ва хубтар баргузор мешуд.
шояд тӯҳфаҳои зиёд меовардан барошон, шояд намедонам. минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва ҷашнвораҳои фарҳангӣ аз фарҳангу тамаддуни ҳарду миллат мумкин як ҷашнвора, як хуши хурсандӣ ва минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва ҷашнҳои фарҳангӣ. албатта ҳамин чиза. хуб, ин ҷавоб нодуруст аст. гуфтем ки сарҳад ва маълум аст ки сарҳад чӣ дорад. вале як вақт Трамп хоста буд ки девор бигирад. вале ин як симхор аст ки мардум дар он ҷо чӣ кор мекардан? волейболбозӣ мекардан. волейболбозӣ мекардан, тамом. ва гирифтан ина ба ҷашнвораҳои ба саргармиҳои мардум ба чӣ ворид кардан. ва дигар акун ҳукумати ҳамон маҳал чӣ кор мекард? пули бештар медод ва ин дар сатҳи хубтар мегузашт, ба хотире ки дӯстии ду ҷониб бештар шавад. бозии волейбол буд, тамом. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. майкл массимино, ин ному насаби одам аст, майкл массимино нақл кардааст ки ҳамкорони ӯро ки дар ҳамон касбу ихтисос таҳсил карданду аз рӯи он амал намекунанд, онҳоро пингвин ном мебурданд. шумо гӯед ки ҳамин нафаре ки ному насабша гуфтем, ба назаратон намояндаи кадом касбу ихтисос аст? савол фаҳмо аст? марамад, як дақиқа вақт фикр кунед. там кор намекунанд, танбалшон медиҳанд. масалан дар олами ҳайвонҳо мумкин ягон кӯркини алон ҳукумат бошад. чивазбин нестанд. пингвинҳо дар рӯи об зиндагӣ мекунанд. ки нигоҳубинаш мекунад? ки нигоҳубинаш? ҳамон шахсе ки нигоҳубинаш мекунад. پریدن نمیتواند و سیستم خودی داره اگر نموشه شوارد اینجا کدوم گفت کی گفت اختصاص من نه زورو بوتانی چیکار میکردم جون як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад, ки ба савол ҷавоб медиҳад? майкл массимино нақл кардааст ки ҳамкорони ӯро ки аз рӯи ҳамон касбу ихтисос таҳсил карданду аз рӯи он амал намекунанд, пингвин ном мебаранд. шумо гӯед ки ин нафар аз рӯи касбу ихтисоса чӣ кора буд? чӣ касбу ихтисос дошт? با این سوال رحمов масаи ҷавоб метиҳанд. марамад, рови муҳтарам, мо ба хулосае омадем акун як нуқтаи назари мо ҳамин аст ки шахсе ки бисёр дар об, дар соҳилҳо бисёр мушоҳида кард ва мекунад, шояд ин нафар ҳамин майкл шояд баҳрнавард дод ва мушоҳида менамуд ки чӣ гуна пингвинҳо ки яъне суст ҳаракат мекунад ва азоб мекашанд, яъне вай карда ҳаракатшон бенҳоят суст аст. яъне ӯ баҳрнавар буд. яъне фикр мекунем ки ва гуфт ки мо ҳамкоромона ки баҳрнавардӣ мехонанду аз рӯи он амал намекунанд, пингвин мегӯянд. ҳаминтавр? не акунан ҳамаи он нафароне ки мо фикр мекунем. ман савол ҳамин гуна буд. хуб, ҳамаи он нафароне ки мехонанду амал намекунанд, яъне ки амал яъне ҳаракат намекунанд, ба ҳам пингвин шабоҳат доранд. яъне шумо фикр мекунед ки пингвин умуман ҳаракат намекунад? суст ҳаракат мекунанд. суст ҳаракат мекунад. суст ҳаракат мекунанд. фаҳмом. хуб, бо чӣ хусусиято дорад пингвин? ба хунукӣ мутобиқ аст. боз чӣ? مطابق است. боз чӣ хусусиято дорад? درین آب در ما. шумо медонед ки
ба кадом гурӯҳ ворид мешавад пингвин? Паррандагон. گروه تنبلو از جهت بیولوژی Паррандагон. бо чӣ хусусиятош бо дар бораи ӯ чӣ медонед? پرندگان نه پرندگان داخل میشن ба паррандагон дохил ба гурӯҳи паррандагон با گروه дохил мешавад. پرندگان داخل میشن рост аст бале бале дуруст аст дуруст аст парранда ҳисоб мешавад бо чӣ дар борааш медонед? хуб аби ҷавоба қабул кунам алим яъне майкл массимино баҳрнавард буд ҳамин тавр саволи мо ҳам ҳамин буд ки чӣ кора буду ин нафар чӣ ихтисосу касб дошт яъне баҳрнавар буд иҷоба қабул мекунем чӣ гуфтем ё ягон ҷавоби дигар ё ягон ҷавоби дигар ба ёдатон омад میشه چه پرنده پرنده اونجا پرنده داخل میشه با ولی پرنده زولوگ خصوصی زولوگ با خصوص زیولوگ بوده ها زولوگیا яъне ҷавоба иваз мекунем малим بله чӣ пешниҳод доред марамад پیشنهاد بود که اختصاصش که وای بود زولوگیا که بود зоология буд яъне ӯ гуфт گروه ки پرنده ها касе داخل که میشد яъне касе гуфт ки зоолог мехонаду аз рӯи он кор намекунад ин بله онро дар миёни онҳо пингвин мегуфтанд ҳамин тавр نه البته که وای همون در مثالش در مثالش که پینگوین به آورده است این ما که ما فکر میکنیم شخصی است که تمام نازکی های مثلا چی رو زولوگ رو فن زولوگیا را فن زولوگری همین پینگوین رو آموخته است و بیشتر با هم پینگوین کار کرده است و همین ман шуморо фаҳмидам яъне ки ӯ зоолог буд не پیشنهاد کرده است. ӯ мутахассис соҳаи зоология буд ҳамин тавр بله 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 қабул аст ин ҷавоб ҷавобтонро қабул мекунам زولوگ پرنده ва бояд гӯям ки ин ҷавоби нодуруст буд ин ҷавоби нодуруст буд хуб шумо худатон гуфтед ки парранда аст ба гурӯҳи паррандаҳо ворид мешавад ва худатон дар суҳбатҳо гуфтед ки парранда аст вале ки намепарад ва ҳамин майкл массимино кайҳонавард буд ва ӯ гуфт ки ҳамун кайҳонавардое ки мехонанд кайҳонавардиву парвоз накарданд гуфт мо онҳоро пингвин мегӯем яъне парранда асту парвоз намекунад бар ҳамин ман хусусиятҳои ин чиро аз шумо пурсидам ки шумо чӣ медонед дар бораш шумо ҳама чиро медонед ҳатто ҳамин ҷавобам буд дар миёни ҷавобҳотон ки масалан ӯ парида наметавонад вале дар фикри кайҳонавардон нашудем саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол дар хонамузеи ҷарроҳ николай пирогов як мусавварае ҳаст ки он ҷо табиби ҷавоне амалиёти ҷарроҳӣ баргузор мекунад предмете ки ёрдамчии ҷарроҳ дар даст дорад нишон ё баёнгари касбияти баланди ҷарроҳи асосӣ буд он вақт касбияти баланди ҷарроҳ тариқи ҳамон предмет ба қавле чен карда мешуд чӣ аст дар дасти ёрдамчии ҷарроҳ савол фаҳмон аст такрор мекунам дар хонамузеи ҷарроҳ николай пирогов як мусавварае ҳаст ки дар он табиби ҷавоне амалиёти ҷарроҳӣ баргузор мекунад яъне ҷарроҳии санги гурда предмете ки ёрдамчии ҷарроҳ дар даст дорад нишон ё баёнгари касбияти баланди ҷарроҳи асосӣ буд яъне ки ҳамон вақтҳо касбияти бисёр баланди ҷарроҳа тариқи ҳамон предмет ба қавле чен мекарданд яъне аз рӯи ҳамон нишондод мефаҳмиданд ки ҷарроҳ то чӣ андоза касбияти баланд дорад чӣ буд дар дасти ёрдамчии ҷарроҳ марамад фикр кунед هر پرزمیتش میگه و چی نشون میده که همون چی چی اساسی در همون دارم تیغ است. برای مصوره که باشی پیشینه اصل 18 میشه اساس همون تیغ تیغ دیگه چی نیست همون یا سوزن میدوختگیه یا که همون تیغ اگر سوزن میدوختگی یکم نشونه داره که باید درجه کورش بسیارتر نشون میده анами ها درجه سابقه کورش نشون که باید سابقه بین ها خوب داره که همون را داره دیگه چی بده او لازم نیست
نه همون مثل مردم همون تهران نگاه میکنن خیلی خوبه ها تیغ باشه. جارو خوب است. خوبه که از اون نمیتونن مثل مردم روشن میکنن قصاب برای قصاب کارچه در کلاس نشی برای همون نه اما جارو چی داره؟ تیغ داره راست میگه فقط تیغ. سوزان ریشترش چی؟ ممکن که روی دستی باشه مثلا جراح یعنی میبرن ممکن یاروهای روی دست هم بردن باید دختر میابزه نه دختر باید همشیره میکنه. این دست ولی شده داداش خوش خوبه است. ممنون تیغ. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад кӣ ба савол ҷавоб медиҳад و این سوال روی محترم ادین محمد فکرم دارد جواب میتید. марамад در همون خانموزه پیراگوف در همون مصوره که در همون جا تصویر یافته است یک جوان یا که یاردمچی در دستی بود به فکر ما همه تیغ برای اینکه تیغ این کسبت همون چی نشون میده خیروگاره با تیغ яъне ки ҷарроҳира худи ҷарроҳ неву ёрдамчиш анҷом дода истодааст не یعنی که یعنی خودش باید کرده است чӣ хел мешавад ин ба ҷарроҳира سوزن رشته не ин корое ки сӯзану риштара пешниҳод мекунад ина ҳамшираи шафқат мекунад ина дигар кас мекунад аммо нафари дигаре ки дар ин мусаввара тасвир шудааст ӯ якчира дар даст нигоҳ дошта истодааст ва гӯё ки касбияти баланда ба воситаи ҳамон чен мекардан ҳамон вақтҳо ҳоли масалан ин чиз бо ин чиз чен намекунанд бо ин тартиби кора намекунанд ҳарчанд ки ҳозирам ҳамон чиз бисёр муҳим ҳаст аммо на ба он ҳадде ки он вақт буд барои он ки он вақт баъзе чизҳо набуданд ки ҳоле ҳастанд не масалан амалиётҳои ҷарроҳии дигаргуна баргузор мешуд амалиётҳои ҷарроҳӣ шояд беистифодаи кадом як беҳискунанда ё наркоз баргузор мешуд не хуб وقتی که ما همه یا قیچی باشد یا تیغ باشد ё қайчӣ ё теғ ҳастин ҳамон нештаре ки мегӯянд дар ҷарроҳӣ не спирт навшодир навшодир ҳамон спирти навшодир ине ки барои шумо як бор бигӯед ки ин барои беҳис кардан аст ё барои ба ёд овардан ба ҳуш овардан маҳз ҳамон навшодир ҳамин навшодир амо барои он ба ҳуш овардан аст кадом ҷавоба пешниҳод мекунед ду ҷавоб буд навшодир ва ҷавоби дигар буд теғу қайчиву кадом ҷавоба пешниҳод мекунем ё шояд ягон ҷавоби дигар пешниҳод мекунед марамад ман чӣ ҷавоба қабул бояд кунам чӣ ҷавоба пешниҳод мекунем ё ҳарду ҷавоба қабул кунам не агар дуруст ҳаст дар миёни оно қабул мекунем ҳарду ҷавоб қабул мекунем яъне ҳам навшодир ва ҳам хуб қайчиву нештару теғе ки шумо гуфтед хуб бояд гӯям ки ин ҷавобҳои дуруст набуданд ҷавоби дуруст ин соат буд вақте ки бе маводи беҳискунанда ҷарроҳӣ мекарданд мақсад касбияти баланди ҷарроҳ аз рӯи он мефаҳмиданд ки ҳамин ҷарроҳиро бояд тезтар анҷом медод ӯ бечора бемор ҳама чиро ҳис карда истодааст ва дар ин мусаввара ҳам нишон дода шуда буд ки ҷарроҳи асосӣ аст теғу ҳама чи дасти ӯст дар дасти шогирдаш соат аст яъне ӯ ба соат нигоҳ мекард ҳарчи тезтар бояд ин корро анҷом медод ҳоле ҳам соат муҳим аст лекин мо барои касбияти ҷарроҳа яъне баҳо додан аз параметрҳои дигар истифода мебарем ё ба назар мегирем саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол як вақт як хабарнигори газетаи варзиши спорт экспресс нақл кардааст ки дар вақти кадом як мусобиқае ки дар майдони тими мунтахаби лехтенштейн баргузор мешуд лехтенштейн мошини худро бояд ки дар ягон таваққуфгоҳ мегузошт ва ӯ худаш нафаҳмид ки муртакиби ҳамон гуноҳ шудааст чӣ амали ғайриқонуниро ӯ анҷом дода буд яъне вақте тамошои ин бозӣ хабарнигор
мехоҳад ки мошини худро дар ягон таваққуфгоҳ гузорад ва бозӣ ки дар майдони тими мунтахаби Лихтенштейн баргузор мешуд тамошо кунад бозиро ва ӯ худаш намефаҳмад ки чӣ хел як қонунвайронкунира содир кард, як амалеро ки ин воқеан ғайриқонунӣ буд. Чӣ кор кард ӯ? Савол фаҳмост? Марамат фикр кунед. шораҳи барномаи варзишӣ ҳамонҷода бояд омада барнома мекард, иштирок мекард, бояд дер карда истода, суръати бисёр баланд кард. خبرنگار گازت اکسپرس газета ورزش اولش باید باشه я метавонам радио гӯш кунам ҳамус метавонам азминаму дар радио гӯш кунам خبرنگار گازت اکسپرس ҳай дами ки омад дар ҳамон ҷои тафаққуфгоҳ дар алафсавза намонда боша шояд дар ҷое ки несонае ки одамо медорем дар мазмуҳда мушишамон набоша ки хато карда гаштгузори мардум مانع شده ماجرا مانع شده ва чӣ میشه мешавад بخور بای ماشین مانع شده бошиш наметавона варианти дуюм برای چک نشه خیلی варианти дуюм ҳам мошин бо чӣ завал дорад дами германияда бора мошин як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат ки ба савол ҷавоб медиҳад? یک بار برای پیشنهاد کن به این سوال روی محترم خورشید جواب میتید حلیمов Марамат, мо ба хулосаи омадем аъзои дастакӣ хабарнигор ки дар газета кор мекард ва метавонист ки тибқи радио ҳаму хабари варзиширо шунавад ва мошини худро шояд дар ҳаму ҷое ки одамҳо мегузаранд ку барои стадион дохил шудан шояд дар ҳамун ҷо монда бошад ки аз ёдаш баромадааст ҷарима меспоред дар он ҷо вақте ки гуноҳ кардӣ ҷаримаашро меспоред масалан яъне ин савол ҳамин хеле осон буд Хуршед? Мехе бо як нафас ҷавоб додед ки мошинша дар ҷое ки одамо мегузаштанд дар гузаргоҳи рӯи заминӣ не ҳам ҷое ки одамо мегузаштанд дар он ҷо ва гуфтед ки хабара аз радио шунидин. Радио инҷо чӣ дахл дошт? масалан шарт набуд ки бояд дер кунаду ё ин ки дер кардааст ҳам хабарро мешунавад ку ӯ хабарнигор аст. Хабара ӯ барои дигарон менависад. Яъне дигарон аз навиштаи ӯ хабара мехонанд. Ҳамин хабарнигор пеш аз бозӣ омад мошинша бояд дар ягон ҷо мегузошт ва дар ягон таваққуфгоҳ бояд мегузошт ва ӯ нафаҳмида ғайри ихтиёри худаш як қонунвайронкунина содир кард. Чӣ буд он? Чӣ қонуна, чӣ қоидара вайрон карда буд? Кани ҳамин ҷавоба қабул кунем? ҷавобе ки пешниҳод кардем? Яъне мошинша дар ҷои гузаргоҳи рӯи заминӣ монд ҳамин тавр? ё ягон варианти дигар дорем? ҳамон рӯз вақте ки бозӣ баргузор мегардад албатта хоҳишмандон дар он ҷо бисёр иштирок мекунанд ва табиист ки таваққуфгоҳ дар он ҷо банд мешавад. гаштгузор мошино барои ҷобаҷо шудан душвор мегардад ва албатта ки ин рӯзноманигор буд барои ин хабари фаврӣ аз аввали кор будан дар ҳамон ҷо бисёр зарур буд ва ногаҳон вай фикр кард ки дар ҷои таъиншудааст дар ҷои зарурӣ омада истодааст ва мошинро гузошту ба зали варзишӣ ба майдон ворид шуд. Яъне маълум шуд ки мошинаша дар ҷои нодуруст гузошт. Хуб, яъне мошинша дар ҷои номуайяншуда гузошт. бале бале яъне ӯ намедонист аз ишораҳо дидан мумкин нест ки мошин дар ҷои дуруст дидан мумкин баъзан ҳолатҳое мешавад ки инсон шахс саросима аст. шахс саросима мешавад. мо инҷо гуфтем майдони тими мунтахаби кадом кишвар гуфтем? Лихтенштейн буд. хуб ин ҷавоба қабул мекунем. яъне мошинаша дар як роҳе гузошт ки он ҷо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ гузоштани мошина манъ карда буд. амхел ва ин қоидавайронкунӣ ин ҷиноят аст. ҷарима дорад. ҷарима дорад. давлати вай дар қонун сахт ай. хуб, яъне мошинро дар ҷои номуайян гузошт. бояд гӯям ки ин ҷавоби дуруст набуд. шумо дар бораи Лихтенштейн чӣ медонед?
یک دولتی مایدک майдак аст, хурдакак аст. گرمانیا ҳамсояи گرمانیا боз кадом давлат? австрия австрия. анаи хабарнигор ҷои таваққуфгоҳ кофта сарҳади давлатиро гузашт ва ба ҳудуди австрия ворид шуд ва ана ҳамин қонун вайронкунӣ, ҳамин ҳуқуқ вайронкуниш ҷиддитар буд нисбат ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. ӯ намедонед дар баъзе кишварҳо масалан сарҳади давлатӣ метавонад як хат бошад, як хат мисли он ки дар Ватикан ҳаст, не як давлати дар дохили як давлати дигар ва ҳамин гуна ӯ сарҳади давлатиро вайрон кард. хуб ба ҳар сурат дар маҷмӯъ бозии хуб буд. ёдрас мешавам бинандаи азиз ки ин тим ном дошт фотон ва бозии дуюми ин гурӯҳ аст ва бозии аввалам ба ҳамин ҳисоб анҷом ёфта буд, не ё не ба ҳамин ҳисоб. хуб фикр мекунам ки бозии хуб буд. ба ҳар сурат ҷавобҳоам ҷолиб буданд. ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо, ташаккур барои бинандаи азиз. саволҳои шуморо ин ҳафта ҳам интизор ҳастем бо ҷавоб, бо маълумот, бо далелҳо, бо манбаъҳо, бо пайвандҳо. хуб субҳон ҷалилов будам. то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.